Салом дӯстони азиз, мо мехоҳем имрӯз бо шумо ҳамин хел як торт тайёр кунем. Барои тайёр кардани ин торт ба мо лозим аст тухм, сметана, шакар, орд, разрехетел, загустетел ва сахарни пудра бо мағзи писта. Бо равғандар аввал мо 6 дона тухм сафедиашро ҷудо мекунем. Ана ҳамин хел бо шакар кам андохта лад мезанем. Пас он як дона зардиҳоро меандозему лад задан мегирем. Баъд аз зардиҳо мо равғанро меандозем. Ва лад заданро давом медиҳем. дар ин ҷо ман 8 қошуқи калон орд истифода кардам. Ҳамин хел меандозем ва як пачка разрехетелро аз болояш меандозему лад заданро давом медиҳем то нағзакак омехта шиданаш бо миксер лад мезанем. ана ҳамин хел тайёр шуд хамири мо. аз ҳамин хел қолаб истифода кардам. хамири тайёршударо ба 3 қисм тақсим мекунам. дар ин ҷо 3 кож баромад аз мо ва дар тафтун ба муддати 25 дақиқа мегузорем аввалашро, баъданаш дутаи дигааш 20 минута тайёр мешавад. ана ҳамин хел дар ин ҷо мо сметанаро бо сахарни пудра ва загустетел лад мезанем. раҳмат дӯстони азиз, ки бо мо ҳастед. моро дастгирӣ мекунед, дар комментария гапҳои хуб менависед. раҳмат барои дастгириҳоятон. ана ҳамин хел креми мо тайёр шуд. дар ин ҷо мо пистаҳоро ана ҳамин хел майда мекунем. мағзи пистаро аллакай корҷи мо пухт. мо мегирему ана ҳамин хел крем мемолем. мо аллакай дар ин ҷо креми тайёршудаи дилаларо дорем. ранги гулобӣ ва ранги сабз. ана ҳамин хел крем ки кардем ҳар як қабаташро ана ҳамин хел аз мағзи писта мепошем. дуюмашро низ ҳамин хел мекунем ва ба сеюмаш ҳечи намепошем. ана ҳамин хел аз ҳамин асбоб истифода мебарем. ана ҳамин хел барои гул андохтан бо ҳамин шакл аввал мекунем. метавонед аз вилка истифода баред ва ана ҳамин хел ором медиҳем. ба мисли сабзаи баҳорӣ. толро ба модарам равон мекунам. туҳфа дар иди наврӯз. ана ҳамин хел орро додем, навистем. наврӯз муборак модарҷон. ана ҳамин хел тайёр шуд. шумоам тайёр кунед ба модаратон. хайр.